салом алайкум бародарои ҷон, ҳама каса созаи хубен, саломатитон хуб пешай ҳама. Ва гуфтаниам бародарои ҷони ма ки бошен, ҳами як донари лайк меҷохена ва дар канали мо подписатся мекунен. Ва гуфтаниам ҳаматона ки бародарои ҷон ҳаму шумо вақти подписатся мекунен, колокольчик ки якум динаш намонен ки видеои канали мо бохабар бошен. Ва бародарои ҷон, имрӯз хеле ба ҳамаи шумо маълумат 28 июлай ва соат 2:27 ба вақти Тоҷикистон ва 12:27 ба вақти Москва. Ва гуфтаниам 1000 рубли мо бародарои ҷон чӣ хеле ки мебинен курс поён рафтагӣ 1000 рубл дар ҳама банкҳо 167 сомон. Ва гуфтаниам бародарои ҷон ки дигар бародарое ки дар каналошон мепартоянд 170-74 дигар бародарои ҷон, бихоҳем ки курси ҳақиқатро бифаҳмен, ҳар рӯз дар ҳамин канали мо подписатся кунен, ҳар рӯза видеоро бифаҳмен. боқӣ сарбаланду обод бошен. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад.